Ассалому алайкум, дӯстони азиз, ҳама каса созен, хубен, зинда бошен. Дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд, ки аз ҳар минтақаи Тоҷикистон, ва то охир тамошо кунед, ки ба мора чӣ равон карданд. Агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат, метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. Мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ватсап мо дар рӯи экран. Аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш, дар канал подписаться кунед. Ягон рӯз аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред. Дастгирӣ кунед, дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. Ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед, мо иншоалло ки пешкаш мекунем ба ҳаматон. Дӯстон, тамошои бо фароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед, дастгирии шумо пешаи мост. Лайкҳоро бизанед, подписаться фаромӯш накунед. Шербачаҳо, мегузарем ба видеои имрӯза, рафтем. Салом, дӯстони азиз ва муҳоҷирон. Кадоме ки бор доштагӣ бошед аз Москва ва Московская область, барои шуморо ҷамъоварӣ карда ба любой ҷои Тоҷикистон роҳӣ мекунад. Дӯстони азиз, ина марҳамат, КамАЗшон дар муддати 10-12 рӯз ба Тоҷикистон расид. Биёед ки боротона қабул кунед. Одами боваринок мебошад, алҳамдулилло, ки 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. Аз ҷониби клиентош ягон чӣ шикоят шудагӣ нестай. Бе ягон камбудӣ, бо хости Аллоҳ, барои шуморо соқ салом ба Тоҷикистон равон мекунанд. Марҳамат, дӯстони азиз, дар ватсапашон нависед ва аз номи сомонаи мо Насим Деҷе салом расонед. Дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ ҳастед, дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восе, гуфтагие ки деҳаи Қурбоншаҳида қарор дорад. Хоб, ҳавлӣ аз 10 сотиқ иборат буда ва ду дар хона дорад, якта калидори калон дорад. Хоб, дӯстони азиз, нархи хонаро 260 000 сомониш мега. Харидори аниқ бошад, боз савдо мешавад. Савдо дар назди ҳамин техника. Рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 916 15 61 қадим. Метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. Дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе квартираи коробка гуфтагӣ ба новостройка, ина марҳамат, бо дархости подписчико, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши Алфемо, параи суди олида қарор дорад. Духонага масоҳати хона гуфтагие ки 77 квадратный метрай. Хона дар 13-ҳум ошёна ҳастай. Нархша, бародарои азиз, нархи як квадраташ 850 доллар мебошад. Кадоме ки аз шаҳри Душанбе, яъне ки наздикии Сомонида қарор дорад, рақамҳо барои тамос 907 51 92 92 қади дар ватсап бошанд, метавонед занг бизанед. Дӯстони азиз, дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар наздикии аэропорти кӯҳна, рӯпарӯи бозорча. Чорхонага, масоҳаташ 104 квадратный метр. Дӯстони азиз, дар ҳамаи дом дута ҳамихели хона дорад. Хонаи чорхонага дар 12-ум ошёна мебошад. Нархи инаш бошад, нархи як квадраташ 800 доллар мебошад. Дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби ҳамин хона дар ватсап бошанд, метавонед 907 51 92 92 қади ҳатман дар тамос шавед. Дӯстони азиз, инак дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. Заминаш 2,35 сотиқ заминай ва ду дар хонаи барак сохтагӣ ҳастай. Калидор дорад, баняи дарунӣ, ҳоҷатхона ҳам дорад. Қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. Нархи хонаро 140 000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, боз гуфтагӣ ки хонаро биё аз пеш бибин, боз муомила дорад. Свет дорад, дар наздикиш мактаб ва аптек ҳам дорад дар наздикии хона. Рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 985 73 71 72 қадим метавонед муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. Хона коробка мебошад, қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Ҷангалак. Хона хулоса бо хишти пухта сохта шудааст, се дархона ва дар 6 сотиқ замин сохтагиай. Нархи хонаро 175 ҳазор сомониш мегӯяд. Дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Ҷангалак. Рақамҳо барои тамос баромадан 889 42 57 57 қадим. Метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. Ва дӯстони азиз, дигари эълони мо, касоне ки аз ноҳияи Қумсангир хонаи арзон кофтеста буд, ина марҳамат, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, деҳаи Махтумгул. Чор дархона ҳастай, масоҳати заминаш бениҳоят калон, 22 сотиқ заминай. Гирду атрофи хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ ҳаста ва дар наздикии хона, яъне ки обу свет мушкилӣ нестай, об ба пеши хонара мегузарад. 22 сотиқ замин, дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. Нархи ин хона бошад 290 ҳазор сомониш мегӯяд, боз муомилаи хуб дорад. Рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона, марҳамат, метавонед дар рақамҳои экранда муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам, ҳатман дар ҳамин видео лайк монед ва дар канал подписаться кунед. Ҳазор раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. Дигари эълони мо, дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Хонаи заминӣ буда, аз се сотиқ иборат аст ва ду хонаи, яъне ки ду хона қатъи ҳоҷатхона, баня, ошхона дорад. Мактаб, садик, масҷид, мағозаҳо, бозор ҳама дар наздикиаш ҳастанд. Документош 100%, нархша 170 ҳазор сомониш мегӯяд. Хулоса, деҳаша гуфтагӣ неста, фақат навистагия, ки дар шаҳри Ваҳдат. Аз 170 ҳазор сомон, дӯстони азиз, муомила дорад. Марҳамат, касоне ки аз шаҳри Ваҳдат хонахар бошед, хонаи арзон бо нархи 170 ҳазор сомонӣ, дар рақамҳои экранда метавонед занг бизанед. Дӯстони азиз, ин рақамҳои ватсаи мо ҳастанд. Агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат, дар ватсаи мо роҳӣ кунед. Иншаалло, ки реклама карда, дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. Рақамҳои ватсаи мо 911 32 43 ва 44. Марҳамат, дӯстон, муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай. Хонаи дуошиёна дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Сумбулада мебошад. Гирду атрофи хона маҳкам, манзараи беҳтарин, яъне ки ҷош гуфтага, ки ҷои хубай. Чор дархона, масоҳати заминаш 6 сотиқ замин мебошад. Хулоса, дӯстони азиз, нархи ин хонара бошад 260 ҳазор сомониш мега, камтараки дигар савдо дорад. Дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Сумбула, чор дархона, 6 сотиқ замин. Дар масъалаи об ва свет ҳечи гуфтагӣ нест. Кадомое ки хонахар бошед, метавонед дар рақамҳои 100 61 61 97 қади ба ҳамин рақамҳо ҳатман дар тамос шавед. Дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Данғара. Дар ноҳияи Данғара, деҳаи Чорсада, ду дархона ва масоҳати заминаш гуфтагие, ки 8 сотиқ заминай. Хона дар ҳолати миёна мебошад, таъмирталаб астай. Нархша 145 ҳазор сомониш мега. Хонаро биё аз пеш бибин, яъне ки заминаш 8 сотиқ заминай. Рақамҳои соҳибхона 976 80 47 80 қадим. Метавонед ба ҳамин рақамҳо ҳатман дар тамос бароед. Дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дача гуфтагия, дар ноҳияи Зарафшон, деҳаи Гиждалообод. Се дархона ҳастай ва масоҳати заминаш 8 сотиқ заминай. Нархи ин дачара, бародари азиз, 380 ҳазор сомониш мега. Марҳамат, кадоме ки дар ноҳияи Зарафшон, яъне ки дар территорияи Душанбе дача дархост кардагӣ буден, бо нархи 380 ҳазор сомониш мега. Рақамҳо барои тамос баромада 933 00 16 16 қадим метавонед занг мезанед. Дӯстони азиз, кадомое ки Телеграм доштагӣ бошед, аз ҳаматон хоҳиш мекунем, Телеграм канал кушодагӣ ҳастем бо номи Насим Таҷи. Ссылкаи Телеграм канал дар таги комментария закрепить шудааст. Ҳама каса бидуроин, дар Телеграм канал подписаться кунед, чунки дар ӯ канала мисол ҳама чиз мепартоем: мошин, хона, замин, ҳамарӯза дар ӯ телеграмам мепартоем. Зиндаву сарбаланд бошед, ҳазор раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. Мегузарем ба нуҳумин эълони имрӯза. Дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастед. Хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар, деҳаи Боғпарвар, пешина Қурғонтепа. Хонаи бароҳат барои оилаҳои калон дар шаҳри Бохтар, ҳафт ҳуҷрага, масоҳати заминаш 8 сотиқ заминай. Хонаи тоза ва бароҳат, наздикии фурудгоҳда, аз бозори Ҳоҷишариф то хонара 5 километр мебошад. Обу свет доимӣ ҳастай. Хулоса, роҳати дастрас гуфтагиай, таксиам яъне ки меёвӣ. Ҷойгиршавии аъло, имкони иваз ба хона дар шаҳри Душанбе бо маслиҳат мекунем. Гирду атрофаш маҳкам, ҷои беҳтарин. Нархи ин хона бошад 450 ҳазор сомониш мега. Марҳамат, дӯстони азиз, дар рақамҳои рӯи экранда метавонед дар тамос шавед. Дӯстони азиз, инак мегузарем ба даҳумин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, деҳаи Ангурбоғда мебошад. Хона гуфтагия ки ба тамоми шароитҳош срочно фурӯхта мешавад. Маълумот бештар тариқи телефон. Се дар хона мебошад, гирду атрофаш маҳкам ва масоҳати заминаш гуфтагия ки 6 сотиқ заминай. Ремонтҳои замонавӣ, срочно. Нархаш 300 ҳазор сомониш мега. Ба ҳамин нарх арзанда ҳаста ё ин ки не, дӯстон, ҳатман дар комментария бинависен. Рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 982 11 51 11 қадим, метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. Дӯстони азиз, кадоме ки аз шаҳри Душанбе хонаи заминӣ бо нархи арзон дархост карда буд, ина марҳамат, шербача, ҳанами барои хидтай. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Шоҳмансур, се дар хона ва 4 сотиқ замин мебошад. Се дар хона, ремонтҳои фасони хушу ремонтҳои замонавӣ. Нархи ин хонаро бигем, 230 ҳазор сомониш мега. Дӯстони азиз, камтараки дигар боз муомила дорад. Рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 777 11 16 32 қадим, метавонед занг мезанед. Дӯстони азиз, навори мо ба анҷом расид. Дар паноҳи Аллоҳ бошед, Худованд нигаҳбонтон бошад. Хайр, дӯстон.